дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бо як ҳавопаймо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Берди Муҳаммадов ба сайри бандари Туркманбошӣ рафтанд. ба 14 хонаводаи аз сел зарардида дар вахш калиди хона супорида шуд. суқути Чархбол дар Ванҷ 1 кушта ва 4 захмӣ бар ҷой гузошт. вазорати корҳои дохилии Русия шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ аз иттиҳоди давлатҳои мустақилро эълон кард. месси аз дастаи Барселона тамоман рафт. бо шарҳи ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам. мартаба раҳмон ва салом. сафари кишвардори Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Туркманистон идома дорад. котиботи президент хабар медиҳад ки раис ҷумҳурон рӯзи 5 август ба сайри шаҳри Туркманбошӣ рафта аз бандари байналмилалии баҳрӣ дидан карданд. гуфта мешавад дар даромадгоҳи бинои маъмурии бандар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти он истиқбол гирифт. зимини шиносии бо бандари баҳрии кишвардори Тоҷикистон бо роҳбарияти он ташкили ҳамкории пурсамар оид ба интиқоли молу маҳсулоти Тоҷикистон, истифодаи ин марказ барои баромадан ба бозорҳои кишварҳои дигар ва барои мондани воридоту содироти маҳсулоти мухталифи Тоҷикистон суҳбат кард. таъкид гардид ки барои мондани робита ба воситаи бандари баҳрии байналмилалии Туркманбошӣ яке аз омилҳои муҳими таҳкиму тавсеи муносибатҳои Тоҷикистону Туркманистон дар самти ҳамкории соҳаи нақлиёт гардида барои ҳарду ҷониб судовар хоҳад буд. дар робита ба ин Эмомалӣ Раҳмон ба вазорати нақлиёт, вазорати саноат ва технологияҳои нав ва ба раҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии роҳии оҳании Тоҷикистон оид ба истифодаи пурсамари ин бандар дастуру супоришҳо дод. ёдовар мешавем ки дар пайи музокироти сатҳи олии Эмомалӣ Раҳмон бо Қурбонгулӣ Берди Муҳаммадов ба изҳороти муштарак имзо гузоштанд. дар ҳузури роҳбарон инчунин 19 санад имзо гардиданд ки аз савдо то санъату фарҳанг, ҳамлу нақли мол, мусофирбарӣ ва ғайраро дар бар мегиранд. дар ноҳияи вахш ба 14 хонаводаи аз сел зарардида калиди хона ҳадя шуд. хабар медиҳад котиботи ҳукумати Хатлон. дар ин бора Носирҷон Мамурзода сухангӯи раиси вилояти Хатлон дар саҳифаи фейсбуки худ хабар дода аз ҷараёни супоридани калиди хона чанд аксро ҳам интишор намудааст. ба навиштаи ӯ дар маросими супоридани калиди хонаҳо раиси ин вилоят Қурбон Ҳакимзода иштирок намуд. хонаҳои бунёдёфта 3-4 ҳуҷрадор буда ба тамоми шароити зарурӣ таъмин мебошанд. манбаъ меафзояд Ҳакимзода аз нои супоридани калид ба соҳибони хонаҳои навбунёд саломативу хушбахтӣ таманно кард. ёдовар мешавем рӯзи 11 май дар пайи боришоти шадиди борон дар деҳаи иттифоқи ноҳияи вахш сел фаромад ки дасти кам 41 манзили сокинонро тахриб кард. ҳоло аз ин миён 28 манзил бунёд ва ба сокинон супорида шуд. зимнан рӯзи 15 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ аз ҳолу аҳволи сокинони ин минтақа бохабар шуда ба 8 хонавода калиди хона тақдим намуда буданд. бояд гуфт ки роҳбари давлат пас аз ба амал омадани ин офати табиӣ ба масъулини вазорату идораҳо ва сохторҳои марбута супориш доданд ки дар кӯтоҳтарин фурсат манзили сокинон, роҳу пул ва тамоми иншооти инфрасохторӣ бунёду навсозӣ шаванд. чархболи хадамоти марзбонии Тоҷикистон ки барои наҷоти сайёҳони рӯз парвоз мекард дар кӯҳҳои Тоҷикистон суқут кард. дар пейи ин ҳодисаи нохуш халабон кушта шуда 4 нафари дигар захмӣ гардиданд. хабар медиҳад риа новости бо такя ба ассоатсияи ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон. бархабари манбаъ Чархбол барои наҷоти 7 сайёҳ ки аз Москав ба Тоҷикистон омада буданд парвоз кардааст. тамос бо гардишгарон ҳангоми баромадан ба пиряхт дар ҳудуди дараи поймазори ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қатъ шудааст. рӯзи 28 июл дар баландии беш аз 6000 метр яке аз сайёҳон зери тарма монд. дигарон аз ин фоҷиа хабар доданду пас аз чанде бо онҳо ҳам тамос қатъ шуд. созмондиҳандагони сайёҳат аз Москав аз ассоатсияи ширкатҳои сайёҳӣ кӯмак хостанд. ҳамин тавр субҳи 4 август Чархбол ба ҷустуҷӯи ҷаҳонгардон парвоз карду зимни нишаст суқут намуд.
ба гуфти ӯ феълан наҷот диҳандагон ба ҷои ҳодиса рафта ба захмиён кӯмак мекунанд ва онҳоро ба ҷои амн интиқол медиҳанд. ҳамзамон ҷустуҷӯи сайёҳони бедаракшудаи Русия низ идома дорад. феълан беш аз 700 муҳоҷири ғайриқонунӣ аз кишварҳои иттиҳодиёи давлатҳои мустақил дар Русия қарор доранд, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилии медиа. дар ин бора муовини аввали вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Александр Гарове дар доираи мулоқоти онлайн бо намояндагони Озарбойҷон, Арманистон, Белорус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Точикистон, Туркманистон, Ӯзбекистон ва Украина изҳор дошт. тавре хабар дода шуд аз моҳи июни соли равон президенти Русия Владимир Путин фармонеро дар бораи тамдиди будубоши муваққатии муҳоҷирон дар Федератсияи Русия замони ҳамогирии COVID-19 имзо кард. ҳамин тариқ то 30 сентябри соли 2021 хориҷиён аз қаламрави кишвар депорт карда намешаванд ба истиснои қонуншиканӣ. тибқи талабот шаҳрвандони хориҷие ки то 15 марти соли 2020 ба Русия омаданд ва то 16 июни соли 2021 барои будубош дар ин кишвар ягон асос надоранд, метавонанд то охири моҳи сентябр ба мақомоти ҳудудии вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат кунанд. кормандони ҳифзи ҳуқуқ масъалаи мақоми ҳуқуқи муҳоҷирро баррасӣ мекунад ва дар сурати посухи мусбат муҳоҷир метавонад бидуни убури марз дар Русия бимонад. Лионел Месси бо Барселона шартномаи нав имзо намекунад, хабар медиҳад клуби испанӣ дар вебсайти худ. онҳо шарҳ доданд ки ҷонибҳо омодаанд созишномаи нав омода кунанд, аммо наметавонанд онро бо қоидаҳои иқтисодӣ ва сохтори Ла Лига ҳамоҳанг созанд. дар натиҷаи ин вазъ Месси дар Барселона нахоҳад монд. ҳарду ҷониб аз он изҳори таассуф мекунанд ки хоҳишҳои бозигар ва клуб дар ниҳоят иҷро намешаванд. Барселона аз бозигар барои саҳми ӯ дар рушди клуб самимона миннатдор аст ва ба ӯ дар ҳаёти шахсӣ ва касбияш барору комёбиҳо таманно дорад, омадааст дар изҳорот. сомиёни азиз, ҳаминҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоъоти хабар. То барномаҳои дигар тансияту пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.